ки дар даъвати баҳории навазкарон, лекин ба ҳар ҳол ӯ пула боз ба тариқи суд ҳами 27 ки диромади дига ба хизмат намебаранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва шуморам аз хабарҳои нав огоҳ бошену ба саволҳотон ҷавоб бигирен. ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорен, ҳуҷҷатҳои шумо тамом шида боша, бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. нафарҳое ки аз хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегурезанд, рӯйхат карда мешаванд. ҳушдори Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълом дошт, ки дар даъвати баҳории навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ бо вуҷуди пешравиҳо камбудиҳо низ ҷой доштанд. дар даъвати баҳории навазкарон ин нуқтаро Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри як эълом баён дошт, аз паёмадҳои он ҳушдор додааст. айни ҳол рӯйхати онҳо тартиб дода шуда ба мақомоти дахлдор ирсол карда мешавад ва нисбат ба чунин ҷавонписарон чораҳои қонунӣ андешида мешавад, омадааст дар иттилоот. дар зимни Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон зикр намуд, ки таи солҳои ахир пуррагардонии сафи ҷузъи томи қувваҳои мусаллаҳ аз ҳисоби ихтиёран майли афзоиш ёфтааст. ва инчунин Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуд. ин ниҳод гузориш дод, ки нақшаи даъвати баҳории навазкарон ба хидмати ҳарбӣ дар соли равон 100% иҷро шудааст. ина бародарои азиз, Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз эълон кард, ки нақша пурра ба анҷом расид. ва инчунин Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт, нафарҳое ки аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мегрезанд, яъне ки хизмат намекунанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, синни солшон ба хизмати ҳарбӣ ки расида боша, ана ҳамин шаҳрвандое ки мегрехтанд рӯйхатшон мекунанд ва дар ҳолати рӯйхат кардан ба мақомотҳои дахлдор ному фамилияшона пешниҳод мекунанд ва нисбати ин гуна шаҳрвандон, ин гуна ҷавонон чораҳои қонунӣ андешида мешавад. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунен, ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. исломзода нависондай: салом акаи Сорбон, мегӯянд аблава тамом шидай, не ки анами рӯз мегӯянд қапида бурдестанд. илтимос ҷавоб гардонед. бародари азиз, ман дар аввали видео қайд кардам ва дар ҳамин мавзӯъ гап задам. дигар ҷои гап задан нестае. Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард, ки пурра нақша ба анҷом расид. Алиев Мага нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, як савол доштам. айрасия телефон кредит бигирӣ, наспори Тоҷикистон биёӣ, чӣ мешавад? Пешакӣ раҳмати калон акаҷон, худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳолате ки шумо телефон кредит мегирен ва пулша пардохт намекунен, дар ҳамин ҳолат метавонанд ки барои пардохт накардани маблағ шуморо запрет навиз кунанд, лекин ба ҳар ҳол ӯ пула боз ба тариқи суд бозпас мегиранд. ин чизам фаромӯш накунед. Малика нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ оиди алимент дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. падар шароит надошта боша, уҳдадор ҳастае ки алимента биспора. ҳамира чӣ хе кунем? ай назари қонун дар суд битиҳем ё ки не? мега ки шароит надорам. новобаста аз шароити падар, дар ҳолате ки акди никоҳ бекор мешавад ва фарзанд боша, падар уҳдадор ҳастае ки барои фарзанди худаш алимент биспора. агар ӯ қадар ки шароити бад дошта боша, аз ҳама пули пасти алимента муқаррар мекуна ҳалномаи суд, ҳамун пула пардохт мекуна, 160 сомон ё 200 сомон. ҷурабоев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, як савол доштам. духтари 3 сола дорам. Ӯзбекистон барам барои личена бо модараш. загран лозим аст ё ин ки не? бале, новобаста аз синни сол, 1 сола ё ки 1 моҳай, вақте ки ай Тоҷикистон берун мебурорен кӯдака шумо, ҳатман бояд ки загранпаспорт дошта бошад. ҷураев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, худованд аз шумо розӣ бошад. акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. ака 10 июн Тоҷикистон равон аблава намеқапад? не, ягонаму даъваткунӣ нестай бародари азиз. Пирматов нависонда: ассалому алайкум брат, мумкин бошад рақами телефонтонам мегуфтем, як суҳбат мекардем.
агар ягон савол дошта бошӣ метавонӣ ки дар ҳамин комментария нависондаам мегирӣ ва суҳбат мекунем бародари азиз. дарси адаб нависондай. Акаи Сорбон ассалому алайкум. 27 тамом кунӣ бад намебаранд ё дуромадӣ намебаранд. ҳамин 27 сола ки дуромадӣ дига ба хизмат намебаранд. Абдусамад нависондай. Акаи Сорбон ассалому алайкум. Ман Айросия ба Тоҷикистон меравам. Дар граница маро бо хизмат меқапанд ё не акаҷон? бародарои азиз, хоҳиш мекунам дар ҳамин мавзӯъ савол натиҳед. Чунки 2 рӯз 3 рӯзи ахир шидае ки ман дар ҳамин бора видео карда ҳамаша фаҳмондастам. Нафрат нависондай. Ассалому алайкум. Акаи Сорбон, патенти ма Падмосква. Мара дар вақти кор дар Падмосква қапиданд. Ҳамаи ҳуҷҷатҳоям ҳаст. 5000 штраф карданд. Баъд аз 10 рӯз аз граница барогуфтанд. Ман чӣ кор кунам? ман як чиза дар инҷа қайд мекунам. Тақрибан 1 ҳафта пеш видео кардам ва гуфтам ки муҳоҷирои дар Россия қарор дорем бо эҳтиёт бошед. Чунки рейдҳои вазнин рафтесай ин чиза хитон хубтар медонед. ва одамое ки ҳуҷҷат доранд то ҳатто анаҳамора запрет кардестиянд. ман дар видеом гуфта будам бо ки проверка кунем ки запреттон накарда бошад. ва инай бародармо нависондае ки патентон дар Москва буд, дар Падмоскови қапидиянд ва ҳамаи ҳуҷҷатҳош будае аз салиш. 5000 штрафш кардиянд. дар ҳолате ки тира муҳлат дода бошанд ки аз Россия берун бубуро, коғазда боша ҳамин гапҳо, ту бояд бубурои Айросия, чунки тира запрет кардиянд бародари азиз. лекин ба ҳар ҳол бо эҳтиёт бошем бародарои азизу меҳрубон, чунки бениҳоят рейдҳои вазнин рафтесай. хай дар ин бора бо ягон видеои алоҳида мекунем, баъд суҳбат мекунем худо хоҳад. назир нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Акай илтимос ҷавоб де. ман донишҷӯ будам, партофта ба Россия омадам. барқарор кунам мара ба хизмат мебаранд. ҳама мегӯянд ки як бор хориҷ шуда барқарор кунӣ ба хизмат мебаранд. дар ҳолате ки ту миёи ҷумҳурии Тоҷикистон, айни даъваткунӣ ба хизмат бошад, тура даъват мекунанд, чунки ту миёи дар 1 соат ё дар 1 рӯз донишгоҳта барқарор карда наметавонӣ. Мирзоев нависонда. Ассалому алайкум акаи Тоҷикистон, биё Москва, то чанд рӯза метавонӣ ба ФМС бирам ака. барои ҳуҷҷат кардан, барои патент кардан дар назар дошта бошӣ, бояд дар муддати 1 моҳ ту патент гирифта бошӣ аллакай, ай рӯзе ки ту вориди Россия мешавӣ. Мужиков нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон, падарам гузаштагиай. мара акам хизмат кардагиай. ман метавонам сардори оила кунам хидмат. зан дорам, фарзанд дорам. худам нигоҳ мекунам оиламона. сардори оила кунам, хизмат мебаранд. агар 2 фарзанд дошта бошӣ, беҳамирам тура ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунам бародари азиз. аз хизмат озод мебошӣ. Саидов нависонда. ҳеҷ чӣ нафаҳмидем. чӣ маъне дора ин гапот? хушрӯ фаҳмон. бахшиш агар сахт расида бошад. дирӯз оиди тағйирот ва иловаҳо дар қонуни хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ гап задам. дар уҷа оли мақсад ҳичи аниқ шидагӣ нестае ки чӣ тағйиротҳо шидагиае. просто дина гуфтум ки баъди маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси намояндагон пешниҳод кардан якчанд лоиҳаҳо ва ира баррасӣ мекунанд. баъдан чӣ тағйиротҳо ворид мешавад, аниқ мешавад. мумкин ягон моҳ пас ё ки мумкин ягон ҳафта пас. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.